Салма Хайек ҳунарманди амрикоӣ дар як матлабе ки рӯзномаи New York Times нашр кард гуфт ӯ мисли чанд бозигари дигари Ҳолливуд аз тарафи филмсоз Ҳарви Вайнштейн озори ҷинсӣ дидааст. Солҳои 1990 Салма Хайек дар филмҳое нақш офарид ки ширкати Miramax Films тавлид мекард. Яке аз роҳбарони ширкат Ҳарви Вайнштейн буд. Хайек аз филмсоз барои кӯмакҳояш сипосгузор аст, аммо мегӯяд Вайнштейн ӯро пайваста таъқиб мекард. Шабҳо назди ҳар меҳмонхона ҳозир мешуд. Ҷавоби рад ба вақтгузаронӣ, маҳз шустушӯи муштарак ва ҳамхобагӣ хашми Вайнштейнро ба бор меовард, гуфт ӯ. Ҳангоми сабти филм дар бораи Фридо Кало соли 2002 Вайнштейн аз Хайек дархости золимонае кардааст. ӯ ба сценарияи филм саҳнаи ҳамхобагии ошкороро ворид кард. Ба гуфтаи Хайек ин филм барояш сарнависоз буд ва ӯ саҳнаи бисёр бозро иҷро кард. Гап сари ин набуд ки ман урён дар бари зане будам. Гап сари ин буд ки ман дар бари зане барои Ҳарви Вайнштейн урён будам, навиштааст Салми Хайек. Филми Фрида 56.3 миллион доллар даромад ва 2 ҷоизаи Оскарро ба даст овард. Даҳо зан Вайнштейнро дар озори ҷинсӣ айбдор карданд. Филмсоз ҳамаи айбҳоро рад мекунад.